Салом бачо, ман Момасафо ҳастам. Ман рӯз хати ҷурам омадем ба хонаи Авротоҷ. Мо рӯза телевизияи аҷоиб дидем. Ин 13 сол ама калон аст. Ман соли таваллудам 2014, ай 2001. Мо мехоҳем бибинем дар рӯи ҳамин чӣ боша. Рафтем. Ин чӣ бошад? Рома, бикашеш. Бачаҳо платаша кандем дурен шабине чилура. Ин конденсатора иш диёдай. Иш транзистор, иш муқоиматай. Инаи динамикай бачаҳо монаси моша кандем бай. Озӣ меброремаш. Нёкне. Мегири о сак то умети спокойно. Ана. И дурун шабинен. Инаи хали чизоша сразу напатоен нашканен. Барое ки и газ дора, баъд ягон гудак мақсад мешкана шава, мумкин шиша пара дар чишм зана, кӯ шава и зарарнокай. Барои ҳамин мо чӣ хеле якнем ки ҳеҷ кас зарар набинад, бо бикафонем ша. Ман ёфтам. Шишаро роботи Авротоҷ мешкана, вай на нафас мекаша, на зарар мебинад. Мо Авротоҷро пурсидем, Авротоҷ розӣ шид. Нели гуфта ки вақте ки ман мешканам, шумо дур мерсем ва тишкатона гирён кунем. Мо як гирён мекунем, мегрезим. Рафтем. Ман дар ҷо тағоача мегӯям ки шишо айҷа дар тағора буғалтам. Авротоҷ биё. Зури Авротоҷ нарасид ба даст бишкана, ҳоҷ мо яма аток метем, мешканаш. Робот аз рудаи ҳамин кор биромада шикастакаш. Дар комментария нависед ки дар видеои дигар мо кадом асбобро, кадом чизро ҳуй кунем ва даруни онро бинем.